яке аз суннатҳои дигари ҷашни наврӯз ин омода кардани суманак мебошад. Айни замон мо бо бонувони ҳунарманди шаҳри Норак ба омода кардани суманак машғул ҳастем. ин чӣ навъи суманак аст? Мо аз бонувон пурсол мешавем. яке аз намудҳои хӯрокҳои миллӣ суманак мебошад, ки дар оғозшавии фасли сол онро тайёр мекунанд. аввал гандумро шуста тоза карда дар лаганҳо гирифта онро месабзонанд. муддати 20 рӯз тайёр мешавад ва онро гирифта ба тақсим карда дар уғарак бо тарзи тоҷикона дар уғарак андохта онро мекӯбанд. гирифта онро дар зарфҳои махсус шираи онро ҷабида гирифта онро дар табақча алоҳида гузоштаву аз он хамӣ тайёр карда кулчаҳо тайёр мекунанд, ки онро дар тобаи махсус мепазанд. чунин кулчаҳои суманакӣ тайёр мешавад. яъне ҳамин коре ки айни замон шумо анҷом дода истодаед, дар натиҷа ҳамин гуна суманак омода мешавад. бале 2-3 соат тайёр карда мешавад. акнун кор шурӯъ мекунем. гандумҳои сабзонидашударо гирифта дар уғарак мекӯбем, чӣ тавре ки духтарҳо кӯбида истоданд онро мекӯбанд. баъд дар шираи онро гирифта дар ани табақ мо пешопеш тайёр кардем, ки вақти зиёдро сарф накунем гуфта чунин хамира тайёр кардем, ки айни ҳол тоба гарм шуда истодааст. гулбиҷон гирифта дар тоба пазед. бинандагони гиромӣ, акнун ба пухтани суманаки кулчагӣ оғоз мекунем. меравем назди дег меравем. кадбонуи моҳири мо гулбӣ ба пухтани суманаки кулчагӣ шурӯъ мекунад. чӣ тавре ки мебинем товаи мо гарм шудааст ва кулчаҳоро омода карда истодааст. бинандагони азиз, чунон бӯи хуш дорад ки иштиҳои касбро меорад. پس از پورا پختن به ظرف بگیریم. пурра суманаки мо омода шуд, ки чунин кулчаҳои бомазза тайёр шуд. марҳамат. واقعا با لذت است بینندگان عزیز و شما این توصیه می‌دهیم که در خانه‌های خود همین گونه طعام ملی آماده نمایید و بخوانید.